салом алейкум мардум. Ногуфта намонем ки ҳиҷома теҷе. Диҷа рақамони дасти шонаи WhatsApp. Кадоме ки гаймари тай ман навоз омадам тавбат кардам гизалай бадай суруға шаҳр душанбе бозори Фарвон бари заправкаи Орёдай бачакои навзият рақамони телефон шунаме онем сай чорваса муроҷиат кардем гарани бадай тавбаташ тавбати гиёҳия дамидид ягон симпим ягон чи намехавам аз ма гуфти гапо роҳат кардам дар ҷа хомдам гизалай бадай гуфти гапо ки коршону тавбати гиёҳишон гизалай бадай ҳамада тавсия метам ки кадоми гаймарита бия личаи кина ҳиҷоманам дорем зиндаву саломат бошем. Ассалому алейкум дӯстон бародарон, иншаллоҳ ки ҳама каса хуб ҳастем. Бародарон чиқаре ки бибинед мо ҷои худмон ҳамин тавагем марҳамат би иншаллоҳ ҳиҷома ҳастай баъди чени гаймарид ҳастай. ина бародарон омадем дар хизмати бародарон ҳам гаймарид кардем бародарон ҳам ҳиҷома марҳамат кунед ба мисли бародарон бия иншаллоҳ мо дар хизмати ҳама шумо ҳастем. ина бародарон се навм массаж кардагем рӯшнои аппарат вак кунед баъдан панкоша дадем боз иншаллоҳ ки ҳиҷомаш мекунем. ин бародарон гаймарид кардагем майда рафтастем. Марҳамат кунед номрамо дар рӯи экран мебурам муроҷиат кунед мо дар хизмати ҳама шумо ҳастем. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.